носирхон бо шоҳсанам 2 ҳафта пеш издивоҷ карда арӯсашро аз шаҳри Тошканди Узбекистон ба ҷамоати регари ноҳияи Турсунзода овард. ин ҷавони тоҷикистонӣ бо арӯсаш 3 сол қабл дар Тошканд шинос шуда буд ва дар ин муддат ҳамеша мушкили баргузор кардани тӯй бо сокини кишвари ҳамсояро мекард. аввал мегуфтан ами Узбекистон зан мети ман метарсидам, мегуфтам ки документош намешава, базмини бад мешава. барои ҳамо ку насиб соз шуд, хеле хуб шуд, кушода шуд. арӯси Носирхон мегӯяд ҳамеша орзу мекард ки Тоҷикистонро бубинад, аммо тасаввур намекард ки ҳамчун келини хонаводае ба ин кишвар барои зиндагии доимӣ меояд. Bilmadim, endi qiz bola palaxmon toshi degan gap bor. дар урфият духтарро санге дар фалахмон мегӯянд, яъне ба ҳар куҷое ки ҳаво диҳанд ба ҳамон ҷо меафтад. ман аз зиндагӣ дар ин ҷо ва шавҳарам розӣ ҳастам. Endi men ham roziman hayotimdan, turmush o'rtog'imdanam. тӯи хонадории Носирхон ва Шоҳсанам аввал дар Тошканд ва баъдан дар шаҳри Турсунзода бо ширкати меҳмонони зиёд аз ду ҷониб баргузор шуд. дар овардани арӯс ва равои меҳмонон ҳеҷ мушкиле надоштаанд. хиштора омадан 10 сол наомада хиштора омадан. паспорт нагирифта будам, пеш ҳозир гирифтам. 5 мошин рафта будам. ҳамаз гузаштан овардан инҷа бисёр кас омаданд. носирхон маълумоти олии муҳандисӣ дорад ва Шоҳсанам меъмор аст. ҳарчанд кишвари Узбекистон дар қиёс ба Тоҷикистон рушд кардааст, аммо Носирхон мегӯяд барои ҳамсари меъмораш дар Тоҷикистон низ кор пайдо хоҳад кард ва дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунанд. насиб bo'lsa kichik tadbirkorlik qilmoqchimiz, ishlab bir sexlar ochib. насиб бошад мо мехоҳем ба соҳибкорӣ машғул шавем, корхонаи кӯчак ташкил кунем, масалан корхонаи кӯчаки дӯзандагӣ ё ки фабрикаи хурди бофандагӣ таъсис диҳем, зеро мо ҳарду маълумоти олӣ дорем ва мутахассис ҳастем. biron bir fabrika maydaroq qilib shu tikish kiyish kiyim masalalarida shunaqa ishlarni qilmoqchimiz nasib qilmoqchi. пас аз марги Ислом Каримов, раиси ҷумҳури собиқи Узбекистон ва сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев, равобити ин кишвар махсусан бо Тоҷикистон дар ҳама бахшҳо рӯ ба нармиш овард. равои сокинон, хусусан хешу-табори ду ҷониби марз ба маротиб афзуд. дар зим таҳияи аснод барои издивоҷи сокинони ду ҷониб низ осон шуд ва шумораи ақди никоҳи сокинони ду кишвари ҳамсоя дар 6 моҳи ахир 3 баробар афзуда аз 8 адади нимсолаи аввали соли гузашта ба 24 адад расид.